салом ҳамватанон, худро бисанҷ қисми ҳафтум аз фанни зоология. Тести якум. Кадом намуди мушакҳо дар моҳиҳо хуб ташаккул ёфтааст? А вариант тахтапушт ва дум, Б вариант шикам ва тахтапушт, С вариант дум ва сина, Д вариант сина ва шикам. Ҷавоби дуруст А вариант тахтапушт ва дум. Тести дуюм. Кадом хордадор меъдааш хусусияти васеъшавӣ дорад? А вариант асидия нештаршакл салбҳо, Б вариант аломоҳии дарёӣ зағорамоҳӣ, С вариант тимсоҳ қурбоққа, Д вариант тритон минога. Ҷавоби дуруст Б вариант аломоҳии дарёӣ ва зағорамоҳӣ. Тести сеюм. Пуфаки шиноварӣ дар куҷо ҷойгир аст? А вариант зери дум, Б вариант дохили ғалсама, С вариант болои рӯда, Д вариант дохили пӯлакчаҳо. Дар ин савол гап дар барои синфи моҳиҳо рафта истодааст. Ҷавоби дуруст С вариант болои рӯда. Тести чорум. Варақаҳои ғалсама ва сиқҳои он дар моҳиҳо кадом вазифаро иҷро мекунад? А вариант полоиш, Б вариант ихроҷ, С вариант ҷинсӣ, Д вариант афзоиш. Ҷавоби дуруст А вариант полоиш, яъне филтр. Тести панҷум. Сарпӯши ғалсамаро кадом моҳиҳо доранд? А вариант акулаҳо ё наҳангҳо, Б вариант химераҳо, С вариант тосмоҳиҳо, Д вариант суфрамоҳиҳо ё ин ки скатҳо. Ҷавоби дуруст С вариант тосмоҳиҳо, яъне моҳиҳои устухондор. Тести шашум. Кадом хунро шарёнӣ ё ин ки артериявӣ меноманд? А вариант аз оксиген бойро, Б вариант аз гази карбонат бойро, С вариант аз гази нитроген бойро, Д вариант аз футор бойро. Ҷавоби дуруст А вариант хуне ки аз оксиген бой аст шарёнӣ ном дорад. Тести ҳафтум. Барои мушоҳидаи селаи моҳиҳо кадом асбоби гидроакустикӣ истифода мебаранд? А вариант микроскопҳо, Б вариант эхолотҳо, С вариант эндоскопҳо, Д вариант эндорларҳо. Ҷавоби дуруст Б вариант эхолотҳо. Тести ҳаштум. Рафтори мураккаби моҳиҳоро ҳангоми афзоиши онҳо чӣ меноманд? А вариант нерест, Б вариант метаморфоз, С вариант регенератсия, Д вариант бордоршавӣ. Ҷавоби дуруст А вариант нерест, яъне тухмгузорӣ. Тести нӯҳум. Ба китоби сурхи Тоҷикистон кадом моҳӣ дохил карда шудааст? А вариант белбинии амударёӣ, С вариант шӯрмоҳӣ, Б вариант лаққамоҳии туркистонӣ,
Д вариант гулмоҳӣ. ҷавоби дуруст А вариант белбинии амударёӣ. тести даҳум. Аспагмоҳии баҳрии нарина тухми худро дар куҷо гирифта мегардад? А вариант халтии рӯи шикам. Б вариант лонии сохтааш. С вариант халтии тахтапушт. Д вариант даҳони худ. ҷавоби дуруст А вариант халтии рӯи шикамӣ.